Бародаро, имрӯз устод суруд тайёр кардага бо номи Камбағалӣ. Гар камбағалӣ ҳеҷ кас ёдат накунад, бар хонаву маърака чу фарёд накунад. Суруд ана бо номи Камбағалӣ як. Гар камбағалӣ азоби ҷон бисёрае, пулдор шавӣ ёри расон бисёрае. Гар камбағалӣ азоби ҷон бисёрае, пулдор шавӣ ёри расон бисёрае. Кадом бародаре ки дар WhatsApp нависонам ки ака ягом ямаха фурӯшӣ надоред, на бародарҷони ямаха овардан, Корг 80 флешкартаи 16 запсои тюнак зарунаги чикор бихор хед ба нархи арзонай. Рақамҳои телефон 185 24 13 24 дар таи навор ҳастай. Кадоми занг задан натонам, WhatsApp ҳам дорам бародарҷоно, ана дар WhatsApp ҳам нависонам, ҷавоб мегам. Аз тақдимоти Маҷиди Кулобӣ. Салому алайкум бародаро, ҳапо, хоҳаро, мухлисо, подписчикои канали Маҷид Кулобӣ. Бародарҷоно, хуш омадем ба канали Маҷид Кулобӣ. Бародарҷоно, рост гап чанд қабл наворои нав пешкаши бародаро, мухлисо намегардондем ба сабаби ки устод саломатиш нағз набудану бисёр бародаро дар комментария нависонанд, дар WhatsApp нависонанд ки устод агар имконият боша як суруд барои анами камбағалӣ пешкаш мо бигардона. Ҳамин суруда имрӯз устод аз эҷодиёти худаш ҳамин суруда тайёр карда. Фақат дар шумо хоҳиш мекунем, видео то охира тамошо кунем, пешкаши шумо мегардонем. Имконият боша бародарҷон, ҳам лайк як бор биҷиқен, як коммент бинависонед, то ки ҳам дигарон ҳам видеои моро бибинанд. Кадом бародаре ки дар WhatsApp нависонам ки ака ягом ямаха фурӯшӣ надоред, на бародарҷони ямаха овардан, Корг 80 флешкартаи 16 запсои тюнак зарунаги чикор бихор хед ба нархи арзонай. Рақамҳои телефон 185 24 13 24 дар таи навор ҳастай. Кадоми занг задан натонам, WhatsApp ҳам дорам бародарҷоно, ана дар WhatsApp ҳам нависонам, ҷавоб мегам. Устод, ягон суханҳои дигар агар гуфтанӣ дошта бошед, на марҳамат. Ассалому алайкум, подписчикои муҳтарам. Мо имрӯз дар канали Маҷиди Кулобӣ иштирок дорем. Аз сабаби бад будани саломатӣ хел дер мо иштирок карда наметавонистем. Ана подписчикон навиштанд ки илтимос, акаи Ҷумъахон, як суруд ана бо номи Камбағалӣ як суруд барои мо пешкаш кунед. Ана марҳамат, мо пешкаши шумо мекунем, дастгирии шумо пешравии мо. Марҳамат, гӯш кунед. Гар шавӣ бепал хешо фаромӯшат кунанд, лек шуди пулдор бегонаҳо гӯшат кунанд. Лек шуди пулдор бегонаҳо гӯшат кунанд. Ай гар камбағалӣ азоби ҷон бисёрае, пулдор шавӣ ёри расон бисёрае. Гар камбағалӣ азоби ҷон бисёрае, пулдор шавӣ ёри расон бисёрае. Бемор шавӣ касе надорад парвое, гар дар гузарӣ ҷанозахо бисёрай. Бемор шавӣ касе надорад парво, Гадар гузари ҷанозахо бисёр. бисёр аз ту ҳаракат баракат аз худо то ҷо накунӣ ҷононак ҷуз аз ту ҳаракат баракат аз худо то ҷо накунӣ ҷононак ҷуз то ҷо накунӣ ҷононак ҷуз. Гар камбағалӣ ҳеҷ кас ёдат накунад бар хонаву маърака чу фарёд накунад гар камбағалӣ ҳеҷ кас ёдат накунад бар хонаву маърака чу фарёд накунад хандида назар кунад хешони қариб ишқ хеш тавор туро ҳамчиё накунад аз ту ҳаракат баракат аз худо то ҷо накунӣ ҷононак ҷуз аз ту ҳаракат баракат аз худо то ҷо накунӣ ҷононак ҷуз то ҷо накунӣ ҷононак ҷуз.